ассалому алайкум бардоро. Созен хубен рақамора мегзорам барои қабули реклама. Мошинотона видеонавор када партен. мо дар ами сайт рекламагузорӣ када фурӯшта мегзорем бардор азиз. Рақамора мегзорам. Мошине ки мебинен Opel Vectra B. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Солаш 2001. Нархи 60000 сум. Газ Евро 4 плюс бензин. Объем 1.8. Коробкаш механика. WhatsApp шонда занг бизанен. Мошин ягон камбудӣ надорад. Мотор ходовой тупча. Ҳуҷҷат утилизатсия тонировка ҳастай. 7 моҳи дига тонировка дора бардор азиз. Балоно нав дута монитор Android дора. Задни камера дора дӯстон азиз. Хулас худотон боз маълумоти бештарша бигирен. Дута монитор доштааст. хуб задни камера. Нарх 60000 сомон. Аз номи канали мо занг занед арзонтон мекунад. дӯстон наворора бо диққат пира тамошо кунед, хонаҳоатонам мошинотон рӯй кунед. 52000 сомон Opel Astra G. Соз боша бардаро 2003 сол. Кадом испед кад ошава, лабаҳои антиблик, дискачҳои selection, абисовкачаи обсӣ, кондисионер ях. 52000 нархи реалияи бардаро кадом испед кад ошава. Марамат ҳолаи тараф дискачҳои selection балоно ягон 80%. Марамат як ҳолати қафоша мебинем бардаро. шерои нар бизанен лайкора, дастгириро фаромӯш накунед. Чанд қад дастгириҳо зиёд мешаванд, пас таратса мекунем мошинаи нархҳои дастрас партоем. Мошин 2003 тоза, любой комплектатсияш кор мекунад. Марамат ҳолати қафош, марамат ҳолати салон, потолокш тоза. ду дар пеш электрорегировка бакаҳои коробкаш боша механик, кондисионерш гуфтем бардаро кор мекунад. $52000 сомон боз камакак муомила мешавад. рақамҳо якка зери наворда ҳатман занг занед, аз канали мо муроҷиат кунед, лайкҳо ва дастгириҳоро фаромӯш накунед. 125000 сомон Toyota Camry 3 SK. шерои нар лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, мошинои нархҳои дастрас мепартон, шумо фақат успед кунед. 125000 сомон боз муомила мешавад. мошинча якка ягон камбудӣ, ягон кор надорад. 4 балон 80% бардаро. дискачҳои Camry 5. марамат ҳолати қафош. танаш шакаска талаб нест. дарои қафо электропакет, салон кожни салон, потолокш тоза, винкодои кузов ҷошда. 4 дар электро, блокировка дар регировка бакаҳо. ду тарафа мултирул, рул липсток, коробкаш боша автомат, монитор калон бардаро, климат контрол, скамейка ду тараф лифт. соч бардаро ҷон 2013. 125000 сомон боз муомила мешавад. рақамҳо якка зери наворда ҳатман занг занед, аз канали мо муроҷиат кунед, лайкҳо ва дастгириҳоро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. 99000 сомон Toyota Camry 3 солиш 2014. 6 муҷҷат, тонировка, утил ҳама чиш кардаги тайёр. мардуми Instagram лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, мошинаи нархҳои дастрас мепартон, шумо фақат успед кунед. марамат ҳолати тараф, марамат ҳолати қафо, бампери қафо датчик партроника. марамат ҳолати тараф, марамат ҳолати салон, дарои қафо электропакет, салон ва тасалон, болош клёнка кашидаган, потолокшон тоза, мошин светш бодонсвет даге бардаро. гашта пленкаи сафед задаган, 4 дар электро, блокировка дар, ду тарафа мултирул, коробкаш гӯша автомат, климат контрол, монитори Android, соз 2014 гуфтем. 99000 сомон нархи дастраса, кадом успед кад ошава. рақамҳо якка зери наворда ҳатман занг занед, аз канали мо муроҷиат кунед, лайкҳо ва дастгириҳоро фаромӯш накунед.
68000 сомон электромобил Nissan Zoro Emisin. Тамошо кунед. Запас худ 300 буд. 300 километр. Тоза 200 гаштеса мега. Ана ҳамагӣ 69000 километр пробег дора. Саб сафед машин краска кор надора. Қоидави кузовшан созай. Кондиционерш кор мекунад. Харидоро боша варианти беҳтарин барои кор. 2019. Нигоҳ кунед бачаҳо ча балоноша наозадагиян. Хай пачкагим хато намекунем. Дискои простой калпак ҳам дора ба фикрам. Як чанта дори я 6 ҳафта ё? Я 6 та дига дора ка. Агар ки ягон кас опшага савдо кунад нархи соз ҳамаша метавонем. Лайкора ба хотири нархиш бизанед бачаҳо ча. Баъзеҳо мегӯяд кор неста, ина варианти беҳтарин. Я чиним чи савдо мекунӣ мехарӣ. Медуруя 10000 дига агар таксида бидуриша. Бесключевой, салон сиёҳ, мультирул, климаконтрол, кондиционер гуфтем кор мекунад. 4 дар электропакет. Зарядтак, парятак дора? Надора. Хай ида гуфти гапот. Заряда да хона намонӣ. Марамат бачаҳо ча. Харидоро боша лайкора. Жилет накунед. Арзонш гуфтаистай, бо арзон мешава, алиш намешава. Фақат фурӯш. Бачаҳо ча. Марамат кунед, алоқа да буред. Номеро яка зери наворда ҳаст. 29000 сомон BMW E39 Legenda. Лаганда гуфти гапо. Солош 98, 1998, мотор 2.5 авануса. Машин заводитай намеге ки заводитай, мақсад гарени бад кор мекунад, бензини холияй, механикай. Монитор Android, бамперои пеш қафо M. Хай фаролу падор зури бад. Дальше мерем. Нарха десем бачаҳо ча хеле машина арзон. Қариб ки бепул дар канали мо бисёр меғалта, ба ҳам хотир подписатсия кунед. Иншоалло любой навод машин меомтон. Нигоҳ кунед. 29000 мардак гори қимата ё арзон. Состоянии зурш свети кристалл бисёриҳо медонанд, кузуфошон тозан, спойлерча, ана бамперем, дискачакошам хай бад нест, зебидаиш. Моторш маъқул шуд просто мотор. Моторш зури бад кор кесай, заводитай не заводитай. Ина не пухтагош рехтак. Хай чкона мекунад. Просто тариф бачкем барои ми 4 дар электро. Дальше мерем монитор Android, механика, кондиционер ака мега кор мекунад, ҷора карбон кардагӣ. Марамат. Люкан дора. Не ҳолати балонош. Хай ба хайр ручкаҳо бисёрш 90% ручкаҳо шикастагӣ. Я аробаи ма шикастагӣ нестай тамом. Лайкора бизанен, агар ҳамин навор бисёни 5000 лайк бира мардак гори бия 25000 давгарӣ мекунем меша. Агар ки нагириф ҳамон 29000 охири нархш. Фикр кардӣ мара охири нарх уфтагам. F10 2012 шашмоҳагӣ мошин бародари азиз якм аямиш сар мекунем ки сеи дизела баъд карейка. И сеи дизелш бародари азиз хитон медонед чӣ хел зур мешава. Гарени бародари азиз мошинои ҳами кашишон зура баъд расходшам гарени камай. И сеи дизели твин тур бошад, ду турбина дора бародари азиз, кашиши ё гарени зура бародари азиз, чени абъёмои 4 мерава. Мошин ҳама ҷош 100%, ягон хе кандагӣ хирошидагӣ ягон ҷош неста, любой ҷошда гарантия. Аввал устота биги биё мошина бибин, ба дили пир бад бихарша. Нархиш нархи дастаста 143000 сомонш меган, гарени мошина арзанда. Круговой партроникш аст, 4 камерагай мошин. Ина парошам камера дора, ақибшам камера дора. Ва 4 диска балони М бародари азиз. Нав, ниска профилни, гарени хушрӯа. Даруноша бинен. Обшивко идеальный. Кожаный салон, кожаш пачка, обогрев сидения ақибшам ҳаст. Болош люк дора. Ина ҷора нишонте М, чисти М бародари азиз. Ин мошина мегири, я дирам да сарш намезанем, 1000 сум да камбуди ёфти, 2000 минусш мекуна. Мошин гарен тоза, ба дили пир биёен ина бибинен. Электропакет ҳар чориё ина, сахранени сидениё лифт, коробкаш автомат. Ана кини ёкнен. 4 режими вождени дора. Эко, комфорт, спорт, спорт плюс. 4 режима мешава ами сеи дизелш. И моторш майда неста, гарени мотори ам бузбалаи ба қуввата. Старт стоп шамаст, обогрев сидени шамаст, монитори калон. Ина ёкнен 4 камерагай, ина парорам ҳамара нишон мета. Автохол шамаст, мультирул шамаст, липисток, рул лифт. Мошин 236400 км гаштага, и родной пробег шайна нишонте корейския 2012 шашмоҳагӣ. Бародари азиз, ба ғайраи ҳамаи ҳам чизо мошин проекция да лобовойшам дора. Проекцияшам ҳаст. Датчик парктроник, датчики полоса, любой чизш ҳаст бародари азиз, круговой парктроникшам ҳаст, бо омивател фаршам ҳаст.
моториш ин ҳамҷа кор кардестай пас така ки хушрӯ кор кардестай ранги бензин кор мекунад се дизелай гарени мотори бақувватай бо турбомотор дута турбина дора хулоса мошин ҳама намуди проверка тайёрай нархиш гарени нархи дастаса 143 000 сомониш меган арзанда ин ҳам хали се дизело ҳам меёран 160-65 000 мемона любой кас ай ҳама арзон мемондагиш ина кадоми барои худат мошин харидани дизел як хел одамо дар меган кашишиш систай ана ира биё биги кашиши айруи миллион дора ҳамин максимум 7-8 литр дизел мехӯраи айвайда зиёд намехӯра занг зан одамои ба муомилан қатъи бо савдора мекунанд варианти гарени бадай ман мошина дидестам просто идеалния ягон ҷое надора ки бигӯи ки ҳамҷаша мисол камбудия ягон камбуди мошин надора занг зан устод қатъи биё бубиша саломат бошед Toyota Camry D 2011 SK мотори 2.5 ҳуҷҷатҳои солонааш танировкаш то моҳи августа охирша дорад нархиш 119 000 сомон ина маҳрамат любителои SK-и тоза бо светиш мокри аст валай ҳама свети багати 4 балон нав дискачакҳои SK кузуфиш тоза нозада спойлер ҳаст ина маҳрамат мошини нозадаи тозаи қаду қоматиш рост мефуротона ина SK тозая я мукон хушрувакай ки мотору коробкаша соҳибш мега 100% гарантиш хатин ҳабшифго тозаак электропакет салон лата поликош ҳаст болош топ тозаак люк 4 оинаш электропакет сиденьё лиф мултирули ду тарафа коробка автомат климат контрол кондиционериш як монитори заводской задни камера пробег 250 000 51 000 винкоча зани бини бародаро мошинчаи нозадаи тоза SK мотори 2.5 қатъи 119 000 сомон бо савдо муомила мешавад номерош аписани видеода мемонам занг зане савдо кунед ба устоотон биёед ба дили пур мошин тоза қабул кунед саломат бошед Ion S 2024 3 моҳа запас ходиш 480 км ҳуҷҷати солона дора танировка то моҳи ноябра дора утил дора нархиш 155 000 сомон 4 балониш ягон 90% кузуфуш тоза сабсафед ягон задаги ягон сарапина надора мошина фақат барои гашти хича гирифтагӣ умуман такси пакси хеле гаштагӣ нест краскаш туроқ компанияни краска сабсафеди пудрадор подсветка нигоҳ кунед круговой подсветка задагӣ иҷоя карбон кадай электропакет кожни салон салон сиёя чихоли сиёи хушрӯ полик болош панорам бесключовой доступ дора 4 оинаш электропакет иҷама карбон подсветка круговой дрындам подсветка задагӣ нигоҳ кунед подсветка нигоҳ кунед мегелек суерек 350 даи мултирули ду тарафа датчик полоса автопилот коробка автомат ҷама карбон автохол рушник мониториш пробегаш 34 000 2024 3 моҳа мошинчаи тоза нархиш 155 000 сомон бо савдо муомила мешавад номери соҳибш аписани видеода мемонам занг зане савдо кунед ба устоотон биё қабулш кунед саломат бошед BMW X5 солиш 2015 дӯстои муҳтарам соҳибаш мега 2015 ик акии мошина я бор биненин истироҳат кунед мотор 7.5 X-Drive бензин датчикои партроникаш я бор фароша бия пеш нишонте ин хеле фар ҳар рӯз дар BMW намебинед нигоҳ кунед я намуд зеби даишаку я илои тоба мошини халиҷӣ резинакошам састанаш ништияк дискакои хушрӯ оинаҳои бакавои бетман камераи 360 градуса 4 та дар бесключевой доступ баъд дӯстои муҳтарам танировка утил техосмотр дорад ина иҷоран ёке я намуд биромадагия BMW X5 кадоми любителай ба дабебие бо муомила дора ҳозир мошин худаш заводитай мотор соат бари кор кардестай ҷада шторка дора ҷо мебел обшивкоама нав электропакет салон кожа климат контрол барои сидениҳои қафо дора боло да панорамаи калон бо болош сипсия я бор кожаша нишонта ай ҳама кожаи багатия ина ҷои сидениҳош ламаишия короче гарени багати комплектация буда ина марҳамат кунед ина оинаҳои бакаваи нигоҳ кунед ама бедмена ина электропакет памяти сидениҳо лифт рулшам лифта мултирули ду тарафа липистокош мошин 4 режим вождени дора спорт плюс спорт комфорт экопро дӯстои муҳтарам датчик партроник 360 градуса датчик спуск датчик автохол обогрев сидениҳош
не надошта абагреф монитори калон хулосаи гап пробегиш 232000 ина винкоча нишонте мошин халиҷия ина тамошо кунеша чиста халиҷия мотор коробка ходовой кузов 100% да лобовой проекция дора мошинча зинда я бор нигоҳ кунен рожаша мефаҳмем бародари азиз кадоме ки конкретни харидорен биёен ай пеш чақчақ кунен муомила дора ман онро соҳибша мемонам лайкро зер кунем марамат Kia Optima тоза ки кофтесай як Kia Optima тоза 2017 фукша 2020 кадагиян винкода умуман задагӣ надора фақат капоти болош алишидагия тамом 4 балон нави пачка кузовда ягон сарапина ягон хурӯшидагӣ намебинӣ 2017 ҳуҷҷати солона без кулишои досту боло панорам моторш D0 бензин як тонировка мекуне як хича мехира нархш 127000 сомон бо савдо муомила мешава задни камераш ҳаст мошинаку беҳад тоза бада нигоҳ кунӣ ягон сарапина ягон хурӯшидагӣ дар ин мошина мебинӣ 4 балон диска нави пачка кузов тоза фули шай нигоҳ кунӣ шторка мебел абшикош ҷа кожаи тоза кай абагреф скаминкои қафо ду палажен дора кожни салон сиёи тоза кожаш дадаҷа як хурӯшидагӣ намебинӣ маҳрамат кадоме ки Kia кофтеса Kia ки ҳами тозае ки барои худат гаштан гардӣ ин ҳами мошина намо мошина поликош ду намо дора латагӣ дора кожа дора болош панорам без ключои доступ до дари пешда датчик слепих зон мебелешам хушрӯяки 4 та оинаш электропакет ба кавиё ҷамъ меша регировка меша памят сидени фул шай скаминко лиф я чехол кашидагай ҳарди скаминкои пешда датчик полоса автопилот зангода ҷавоб метия коробка автомат абагреф охлаждени скаминкои пеш абагреф рул 1 сол ҳуҷҷат ути климат контрол кондитсионериш ях монитор задни камера старт стоп пробегаш 131000 баъд нигоҳ кунед ягон ошибка надора бензиниш уже бучидеста гиронай фарш гиронай мошинчаи тозаи мебела бинед чӣ хел тозаи ҷои дастмонакаш умуман ягон хурӯшидагӣ нест боло полни панорам ина маҳрамат винко чазане бинем мошинчаи тозае ки барои гашта қаду қоматаш рост 127000 сомон бо савдо муомила мешава ина балонош кузова бине тозагиша нашод коробка мотор ходовой ҳамаҷда соҳибш мега 100% гарант чихати номери соҳибш абисан видеода мемонум занг зане савдо куне ба устодотон бе қабул куне мошин таб тайёра ки санҷиш проверкаи устодонда саломат бошед дӯстон Mercedes GLK солиш 2010 110000 сомониш мега мотор 7 бензин 4WD дӯстои азиз ҳуҷҷатҳои солонаша инами мега нав кардагим да хулоса гап нав ҳуҷҷат тонировка утил ҳамаша кардагия резинакош састаниш ништияк дискакои хушрӯ рангиш сабсафед нигоҳ кунед тонировка янаму зебидайшаку ҳаяй илои тоба ина нигоҳ кунед чорматика дӯстои муҳтарам кани бинем задни камерарам доша дтави хилоб дора баъд дӯстои азиз мошин алиша меша ягон варианти алиши дошта боши прилагатш кунед обшивкоа манаб электропакет салон кожа нигоҳ кунед гарени салониш тоза мошин хаями қа тоза меша нигоҳ кун дискаош айпеш нишонте ина дискакош бесключевой доступ будай боиш электропакет сиденьё лифт мултирули дутарафа монитор коробка автомат абагреф сиденьё пешиш ҳаста пробегиш 231000 километр ина винкодаш 03 даҳа дӯстои азиз 2010 тозака короче мошин қоматакш роста фақат бо дар болорам я мониторча дия дора ҳам як камбудӣ дидем ки мардак барем лабавош як хадха дора дӯстои азиз ин ҳами қа камбудӣ агар мошинои алиши дошта бошӣ ин акада вариант пешниҳод ки камри дори BMW F10 дори мисол ягон Lexus дори хай чӣ хели қимат боша агар дӯстои муҳтарам болоиш пулут мета арзон боша худат болоиш пулиш метӣ ина номеро севбуш лайкора зер кунед
Camry Punch солиш 2016 мошин японка. Гибридтай, дӯстои азиз, 179 000 мега. Мошин ам хеле идеальни састани да. Лабавой антиблика, резинакош нав, дискакош ништяк, тонировка, утил, техосмотр. Короче, ам хеле лабой намуди наворота дора. Да дар пеш без ключевой доступ. Рангиш сап-сапед нигоҳ кунед, қомат чӣ роста бо дақиқаш эксклюзив насондага. Тамошо кунед. Ин ҳамин номеро хадага маъқулот боша бигиш бирака. Дискакоша бирай пеш нишон тява. Мошин ави шалақ рехтагиё нест, бачако тамошо кунед, мошина истироҳат кунед. Обшивка мана видео мебел, электропакет, салон дӯстои азиз нигоҳ кунед. Салон лата мешава. Я чихолаки кожни дига каждагиаша, болошам тозака. Без ключевой доступ. Видео мебел, электропакет, сиденьё ай ҷай дора карда меша, мултирули ду тарафа, коробка автомат, старт-стоп, автопилот. Ҳама мебела тамошо кунед. Баъд пробег шеноз ман мемонам, тамошо кунед пробегша чанд қа мошин гаштаги азиз. Ина дӯстои азиз 154 000 мошин пробег дора. 154 000. Мотор, коробка, ходовой, гибрид, саволу ҷавоб шхатя. Абсолютно ин мошин худат камбудӣ намеёбад. Маълум ин мошине ки қоматаш роста маълума. Номерои соҳибаш дар описании ҳаст. Занг биза, чақчақка арзонаш кӣ. Саломат бош. ассалому алайкум дӯстони азиз. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восе бо доставкаи бесплатни дӯстон дар ноҳияи восе. Нархи навои дарвозаҳо аз 7,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дӯстон. Якчанд маркаи дарвозаҳо дӯстон. Занг бизанен, заказ кунен. Пад заказам тайёр мекунанд. Либои маркаи дарвозаи тайёрам дорам дӯстон. Акаи металлашон ай чандай? материалашон ай 09 1,5 1,8 сар мешавад. 09 1,5 1,8 дӯстон. Тамошо кунен маркаи дарвозаҳоро. Фақат заказ кунен. Либои ҷо дӯстон доставка мекунанд. Доставкашон бепуламу операторое ки дурдастай дӯстон у тарафо хай ҳаққи хизматрасонӣ мегирад. Ин оператореҳое ки мақсад наздикай доставкашон бесплатни. Марҳамат дӯстон, дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акаи зиёратшоҳ. Марҳамат дӯстон, заказ кунен, падзаказ ва либои маркаи дарвозаҳоро дӯстон дорам. аз номи канали ютубии Саудо ТВ занг занед. Худо хоҳад шумода ба скидка кортонам ба охир мерасонам. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восе. либои маркаи дарвозаҳо ҳастон азиз. Марҳамат. Занг мезанем, рақамош мемонам барои муроҷиат кардан занг занед.